устоз як савол буд, мегӯсед оё шахсе ки намоз намехонад метавонад қурбониро забҳ кунад? оё иҷоза ҳаст агар забҳ кард? яъне даъвои ислом кунад, даъвои мусулмонӣ кунад ва зидди шариат ягон гапи хато нагӯяд, эътиқоди нодуруст надошта бошад, агар хилоф аст дар бораи ҳамин одам, оё қурбонӣ кунад накунад? Накунад беҳтар. чон мекунед охир 50 кило гӯшта шубҳанок карда, ақаллан яъне сабук карда гӯем. мо намехоҳем, манам аксари мардум бенамоз ҳастанд, оное ки даъвои мусулмонӣ доранд бенамоз ҳастанд. мисол агар сабук карда гӯем, ҳамин гӯшташ гӯшти шубҳанок аст. Чӣ дар кор ҳамин дидаю дониста ҳамин гӯшта мубаддал ана ҳаром нагӯем, шубҳанок ба табдил додан чӣ дар кор? наход дар як оила агар намозхон набошедон қурбонӣ кардан фоида наметиҳад бародаро. як чиза нағз донед ки кадом одаме ки намоз намехонад, ҳамин оила намоз намехонад, он қурбониш фоида намекунад. ягон амалатон фоида намекунад, магарам дар дунё фоидатон мекунад. чӣ хел? Масалан, шумо бенамоз, шумо бедин, лекин падару модар ба некӣ мекунед. аллоҳ таоло ин некиҳотонро дар дунё метиҳад, нақд медиҳад ки ба охират намонад. масалан, вы ба мардум некӣ кардед, ё хайру саховататон аст, намозтон нест, лекин хайру саховат, дасткушо, меҳмондӯст, ин коротон аллоҳ таоло мукофотша метиҳад дар дунё, ба охирата намемонад, чунки дар охират пурра азоб аст. барои ҳамин бародарое ки намоз намехонед, то мисол ман бигзор сабук кунам, сабук карда гӯям, сахт карда нагӯям, лекин гуфтамонам ягон коротон фоида наметиҳад. одам бенамоз бошед ба умеди ягон кор нашавед. ҳамин ки аз дунё гузаштед, фақат азоба мунтазир шавед. ин мо худо ту худо ҳастӣ мегуфтааст баъзеҳошо. ин ҳамин гуфтаҳои худо ҳаст, гуфтаҳои шариат аст. ман салакакум фи сақар, шуморо чӣ ба дӯзах овард? қалу лам наку минал мусаллин, мо дар дунё бенамоз будем. якумин сабабе ки мо ба дӯзах омадем имрӯз, қалу лам наку минал мусаллин. мо гуфти қуръон аст, гуфти аллоҳ таоло ҳаст. ҷаннату дӯзах дар дасти аллоҳ таоло ҳаст, дар дасти ягон мулло нест. мулло вазифаш он чизе ки қуръону суннат аст, ҳамуна расондан, на кам кардан, на зиёд кардан. ҳар чизе ки медонад расонад, ҳар чизе ки намедонад сукут кунад. ла адри гӯяд, намедонам гӯяд. ҳеҷ гапе надорад.